Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 1 феврал дар Арабистони Саудӣ турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик ҷанговари вазни 66 кг UFC Муҳаммад Наимов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари турктабор аз Австралия Каан Офли хоҳад шуд ва дар ин навор мо ба шумо маълумот оиди бартарии ҷанговарон медиҳем. Ана дар охир бошад прогнози худро дар ин муҳориба мегӯем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. оғоз мекунем аз рақиб. Каан Офли, варзигари 31-солаи австралӣ бо рекорди 11 ғалаба ва 3 бохт. Ғалабаҳо: 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад пас 1 бохт бо тариқи нокаут ва 2 бохти дигар бо қарори доваро. Қад 1 метру 72 сантиметр баромад мекунад дар вазни ним сабук, яъне 66 кг. Офли карьераи касбии худро соли 2014 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Brave SF, UAR Warriors ва Show The Ultimate Fighter баромад кардааст. Каан Офли охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 августи соли 2024 дар турнири UFC Fight Night зидди Майрон Сантос гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрдааст. Ин муҳорибаи онҳо финали Show The Ultimate Fighter буд ва ғолиб соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуд. Лекин нигоҳ накарда ба он ки Каан Офли дар ин муҳориба шикаст хӯрд, UFC ба ӯ низ шартнома доданд ва акнун ӯ аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC зидди Муҳаммад Наимов мегузаронад. Офли ҷангори ҳаматарафа сахт аст. ин чизро ғалабаҳои ӯ тасдиқ мекунанд. Аммо тарафи сахтии ӯ албатта ки греплинг аст. Лекин дар стойка низ ӯ хеле ва хеле хатарнок аст. Муҳаммад Наимов, варзигари 30-солаи тоҷик бо рекорди 11 ғалаба ва 3 бохт. Ғалабаҳо: 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад пас 1 бохт бо тариқи сабмишн ва 2 бохти дигар бо қарори доваро. Дӯстон, оиди Наимов навор бисёр кардагем. Барои ҳамин танҳо чизҳои асосро ба қайд мегирем тамом. Қади ӯ 1 метру 75 сантиметр буда дар вазни ним сабук, яъне 66 кг баромад мекунад. баъзаи ҷангии Наимов теквандо аст, лекин ҳамчунин Муҳаммад гӯштини озоди хеле хуб дорад. Муҳаммад дар UFC 4 муҳориба гузаронидааст, 3 ғалаба ва 1 бохт дорад ва ин бохт дар муҳорибаи охирони ӯ зидди Филиппе Лима рӯзи 22 июни соли 2024 рух дода буд. Дар ҳамон муҳориба Наимов дар сеюм раунд бо тариқи усул шикаст хӯрда буд. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, рекорди онҳо баробар аст, сину соли онҳо баробар аст ва ҳар дуяшон баъди мағлубият бармегарданд. Акнун бошад мегузарем ба муқоиса ва бартарии ҷанговарон ва оғоз мекунем аз таҷриба ва тобоварӣ. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, рекорди ҳар дуяш 11-3 аст ва сину соли онҳо баробар аст. Лекин Наимов таҷрибаи калонтар дорад, чунки ӯ аллакай дар UFC 4 муҳориба гузаронидааст. Ана барои Офли бошад ин аввалин муҳориба мешавад. Оиди тобоварӣ бошад, пас ҳар дуяшон баробаранд. Ҳар дуяшон дар раундҳои охир хаста мешаванд. Аз ҳамин сабаб тобовариро баробар ҳисоб мекунем ва мегузарем ба стойка. Ҳам Муҳаммад ва ҳам Офли дар стойка хеле хашмгин ва хуб меҷанганд. Ҳар дуяшон стойкаи хуб доранд ва ҳар дуяшон дар стойка ҷангиданро дӯст медоранд. Лекин Муҳаммад хатарноктар аст ва ӯ зарбаҳои вазнин дорад, ки бо як зарба рақибро ба нокаут равон карда метавонад. Офлиро дар охирон муҳорибааш маҳз ҳамин гуна ба нокаут равон карда буданд. Барои ҳамин дар стойка бартариро ба Наимов медиҳем ва мегузарем ба гӯштин. Наимов гӯштини озоди хеле хуб дорад. ӯ рақибонро бо ҳар гуна роҳҳо ба замин афтонида метавонад ва дар он ҷо ба рақибон зарбазанӣ мекунад ва агар ки имконият пайдо шавад, рақибро бо тариқи усул ҳам шикаст дода метавонад. Ана Офли бошад, пас ӯ греплери хуб аст. ӯ рақибонро ба монанди Наимов ба осонӣ ба замин афтонида наметавонад, лекин агар афтонад, пас дар замин рақибро хатар интизор аст. ӯ рақибонро хаста карда ба усул мегирад ва маҷбур мекунад ки таслим шаванд. ва чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, Наимовро дар муҳорибаи охиронаш маҳз бо тариқи усул шикаст дода буданд. аз ҳамин сабаб гӯштинро ба Офли медиҳем. Лекин дӯстон, ин маънои онро надорад ки Муҳаммад дар замин ягон кор карда наметавонад. Муҳаммад низ дар замин хатарнок аст, аммо Офли каме бартарӣ дорад. акнун мегузарем ба прогноз, лекин пеш аз ин огоҳ мекунем ки ин прогнози мо танҳо барои маълумот аст, на ин ки барои ставка кардан. Ставка кардан ҳаром аст дӯстон, ин чизро фаромӯш накунед. мо танҳо барои маълумот прогноз медиҳем. шахсан худи ман фикр мекунам ки қисми зиёди ин муҳориба дар стойка
мегузарад ва Муҳаммад дар ин ҷо шанси калон пайдо мекунад. Офли ҷангори хашмгин аст ва ба монанди Наимов доимо ба пеш меравад. Дар ин муҳориба Муҳаммад бояд ки дуюм рақам кор карда дар зарбаҳои рақиб ҷавоб диҳад ва ма боварӣ дорам ки агар ки Муҳаммад каме сабр карда дуюм рақам кор кунад, пас Офлиро дар хатогиаш қапида ба нокаут равон карда метавонад. Чӣ гуна ки Муҳаммад ин корро бо Ҷейми Маларки карда буд. Прогнози ма дар ин муҳориба ғалабаи Муҳаммад Наимов бо тариқи нокаут ё нокаути техникӣ дар дуюм ё оғози сеюм раунд. Дӯстон, шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед. Барои ин чиз комментария аст ки шумо прогнозҳои худро дар он ҷо метавонед нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид. Хонободу сарбаланд бошед.